ассалому алайкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо як канали кулинарияи бонуи тоҷики худмона шинос кунам. Дар ҳамин як шаҳри Россия зиндагонӣ мекунанд бо аҳлу оилаашон ва анамхали пухтупазҳои беҳтарин дар каналшон дида мешавад бо рецептҳошон. Бисёр ҳам оддӣ, осон фаҳмондагиянд. Нав каналшона як ҳафта шид кушодагиянд, лекин дар як ҳафта бигем хела ҳаракат карда пухтупазҳои фасони аҷоибот кардагиянд. ва худчон хоҳиш кардам аз ҳамаи шумо ки дар омада дар каналшон подписатсия кунед, дастгиришон кунед. Дар ин шаҳри ғарибӣ ба ҳамин хели бигем як хоббияи да инсон ба ҳамин хели зиқита мебурӣ. мақсад бо дастгирии шумо барои шумо ягон чиз, ягон камбудӣ ай пухтупазотуна аз худ мекунен, ёд мегирен. шахсоне ки таоман наметавонанд ёд мегиранд ва умедвор ҳастам ки мисли анаваи дигар рекламаҳо анамин бонуи тоҷики худмона омада каналша дастгирӣ мекунен. силкаи каналша дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман дуроен аз номи канали мо салом расонен. хоҳиш мекунам ай ҳамаатон ва дастгирия фаромӯш накунед. тамошобинони азиз, бешаки ба ҳамаи шумо раҳмат. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша ки суханои моро дар замин намегузорен. бисёр ҳам миннатдорӣ хидмат баён мекунам. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз инами субҳи содиқ дамо беҳад шамол, беҳад ҳами бери меброи хел мекунӣ шамол мекана мебарата. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳар яки шумо муборак бошад дӯстони азиз. худованд дар ин рӯзи пурбаракат, рӯзе ки худованд як ҳафтина гуноҳҳои моро мебахшава, як ҳафтина тоат ибодатҳои мо ба анҷом мераса. мақсад бо мо ай сарш мекунем. худованд ҳамаша ба даргоҳаш қабул бигардона ва ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи шумо, барои комментариҳои хубтон. ва якчанд комментария шид ки чанд бор шид ҳамин комментариҳо мешава. рости ма ҷавоб додашон бигем ки қувват намегирем ҳами гапода ҷавоб битиям. то чанд ҳам комментария ҷавобш метием. ҳама одамане ки бо намефаҳма бо пафтор мешава ҳами комментария. мақсад хушрӯ намефаҳма ё ки ман хушрӯ фаҳмонда наметонам ҳами хеб. ва якчанд комментария дига шид ки дуогӯ бошен дар ҳаққи занҳои бефарзанд. худованд накарда нами рӯзи саиди ҷумъа дуоҳои ҳар яки моро ба даргоҳаш қабул бигардона ва ҳар яки мо пашкастоҳоро муҳтоҷ ба ҳеҷ кас накуна. ҳамеша дар зиндагӣ хушбахт мо бигардона, ҳамеша дар зиндагӣ мушкилиро ба осонӣ ҳал кунем ва ба ҳама орзуҳои дилмон бирасонем. ҳама он занҳое ки бефарзанд аст, худованд ҳамашона серфарзанд бигардона. барое ки рӯзи гузашта буд палас шуштум тамошобинони азиз. якчанд савол шид ки чӣ ба тез мешӯед. ба якта саволи дига шид ки кӯдакои шумо мемезаен ки шумо палас мешӯед иқа тез. якум боре ки шуштум ҳами саршаи тобистон буд. паласои ҳамун дар кория шуштагӣ будам. баъд дамобайн паласои хонаҳои лед нима шуштум. ма 7 дар хонаи даиҷа хонаҳои мо 7 дар хонаи ба ҳозир ма даиҷа дровардагим паласа қоқ шид аллакай дровардимшона. паласи ма чиқар аҳамият бисен ва яйда ҳами я шоколадтай мақсад я чоя чизе ки брезони тез догъуш мемона. алҳамдулиллоҳ ки кӯдакои ма 100% ягон ташна мемеза. хай Фотима майдака памперсш мепӯшонем ва кӯдакон таоман на Муҳаммадҷон на Мустафоҷон мақсад қоқака ки хушрӯхо мераванд. барои чӣ ма ира ҳозир шуштум. баъд погодара дидим ки ҳамин 2 рӯз подряд погода 20-21 градус гарма ки хушрӯ. ира дина шуштум. инакай имрӯз қоқ шидак дровардимаш. саҳар шамоли сахт ки буд. то бегах қариб қоқ шидагӣ буду. Кам-камак лавлавакош намак доштан.
ба айрӯи нами Фотимая шоколад мехӯрад ки меғалтонад. Чақадар нами шоколад дастат меқапӣ ов мешавад ку. Гоҳе бинем хай тезаша мешум, гоҳе набинем мешакаси рано мешаки доғакаш мемонад ё ки сог мерезонад майдакан ба ҳар ҳол ҳолӣ. Ба ман худам ҳамин хел феъл дорам ки ҳар як ҳамин тобистоне ки тамом мешавад то қариби зимистон паласи хонама мешум барое ки бинед сафедчаҳай рангаш мешума ҷамъ мекунам ба запас дорам. Запас ман мепартом то барф назана ира намепартом. Ба иҷаи мо ки деревняя қишлоқай все равно сад накунӣ кӯдако мебуранд ба пои ғаштчон бинам сразу мешумшона яке бо таъкид мекунам ки дуромадия шушта исте масад ё дар рӯз 10 бор 20 бор медуроянд мебуранд 10 бор 20 бор поча намешаванд ку кӯдакан почаҳои ғашт қати медуроянд деревнида тез чиркин мешавад бо ҳам хеле паласои мақсад ҷигарӣ бошад хеле паласои чиркбардор бошад хеле нест охи неку чӣ хел паласи ҳамия чизак мерезонӣ тез доға мегира ба худаш олнаҷа ина паласдам сок резондагиан чӣ резондагиан ина не шаки дамшам намеравад сок резондагиан шаки дамаш ба фери шаки дамаш намеравад ина магарам бурорум да берун бушумаш хушрӯ када ба о сер порошок сер айна када ба меравам барои ҳамиқа хостум ба саволи ҳамон шахс ҷавоб битиям ба барои очатон чӣ ба намеоянд меган очатон чӣ ба намеоянд хонатон очам да ҳамиҷа будан як сол ҳамиҷа будан наёмадан як солда ягон бор хонаи ман наёмадан сабаб чӣ буд сабаб он буд ки очаи ман занаки мақсад син солш рафтагия бигем мақсад пири бад намегум ба фикрам ҳамихай очам 64 сола ҳай лекин саломатишу хуб нестай мақсади хеле раҳи дур да мошин чӣ хеле ки да иҷа мошин да тез мақсад раҳҳо ҳавори хушрӯ нестан раҳҳои деревни бо чӣ хелан меоя мақсад саломатиш хуб намешава барои ҳамиқа ман намеомад очам ман худам тез мерафтам мақсад як моҳ да як бор як вақт як моҳ да ду бор ду моҳ да як бор хай мерафтам ба ҳар ҳол мерафтам бехабар намемондум ана да моҳи кай бигем анами иди рамазонда очам рафтан ҳами 2 рӯз мондани 3 рӯз мондани идда рафтан то ҳол намедонам 2 моҳ ҳаст шид 3 моҳ шид очам да тоҷикистонам шукри худо барои анамиқа сабаб буд ки очам наметавонист омада мақсад ман ай ҳама фарзанди охиронгишум очам 8 фарзанд дора мақсад ман охиронанги фарзандшум барои ҳамиқа хутон хулоса хутона бурорен ман охиронги фарзандшум 29 солаи мақсад очаи ман набирадору абирадора мақсад хеле раҳбараҳ наметавона гашта ба мошинам ки биёя мақсад то иҷора меоя як ҷӯша маиб мекунад чӣ дар кор буд барои ҳамиқа ман хафа нестим очам худованд ҳар куҷое бошад дар паноҳи исмат шодшаҳҷон ман нигаҳбон бошад ки беҳадда ҳаққи мо хизматҳои бисёр кардагиянд иншоалло дар оянда мегум хизматоша мақсад оста оста мегум аз ана ҳамин сабаб тамошобинони азиз наметонистак очам омада фақат ман худам тез мерафтам дӯстони азиз шабона шавҳарам омадагӣ будан гӯшт тамошдагӣ буд гӯшт овардан аллакай имрӯз рафтан намози ҷумъа ва ҳози ман хостам ки ба самбуса кунам бо гӯшти свежӣ бисёр хоҳиш кардам ки аз аввал нишон тиен як дона тухма дар оби хунукак бигем хунуки бадам не камтар хунукак ман як дона тухм меандозам баъд намакша хеле шуртоқак мекунам тамом дигар ҳечи намеандозам ҳамеша сахта как мешӯрем систак бояд набошад ки мақсад формаи самбуса хушрӯ намеояд ина мехай ман шӯридам 2 дона звола гирифтам зволаам на калони бадан на майдаи бад камтар мемонем дам мегира аллакай зволаи ма дам гирифт ман зволаама байнем хеле кукурузни крахмал кати орд яҷа мекунам камакак орд мечашам камакак крахмал барои чӣ крахмал қабатоша ҷудо мекунам ман чанд бор гуфтагием хай бо як бор дига хоҳиш кардам ки нишон тиен самбусаи қадқадаи аввал то охир баъд ҳами зволара як бор аи параш ки тинук кунӣ кругли хушрӯ мебиёяд
хоса якҷоя мекунем орда бо крахмал хуш шуруд тинник мекунем. Тинник намекунам, мехе миёна бигемда. Ҳами глакои устал маълум шид, тамом. баъдан ма ҳами руғани таплёни масла беҳад хушрӯ мекуна. Баъд руғани ҳами говам беҳад хушрӯ мекуна. Сливичное маслои обичный магазин овдура хушрӯ намекуна ҳами вая. Айма сливичный маслои вая бигем хонагиай домашний ранги таплёни масла. Шуморо метавонед ам халино истифода барен. Касоне ки дар хонаи заминакиян гов дуран айхчон ба фикр бисёриё дар инҷа ҳастанд айхчон хонагӣ. баъдан ма лидам якимша дуюмшам бигем тинник кардам, дуюмша нишон надодум тинникниша рӯ ба рӯшон кардам. Вақти намози пешин буд, дар халденек мондум. Фаршма пешакӣ тайёр кардаги будам. Зира наандохтум, зира беҳад бисёр дорум, балки кӯдаком намехӯранд. Ами зира вообще маъқулшон нестай. Камакак бигем мурч андохтум, намак ва камакак руған ҳамша хушрӯ якҷоя кардам. ма ҳар вақте ки бикунам самбуса сразу бигем ки тинник карда пухтан мегирам. Дар инҷа вақти намози пешин ки буд, ҳамаша буридима дар халденек мондум, рафтам намозхонӣ. дар инҷа аллакай ман намози пешин ма хондум, бигем намози рӯзи ҷумъара хондум. Омадам ина тинникшон кадестам. хай тинникини печондана ҳар яки мо шумо медунем. хай ба ҳар ҳол хостум кам кам ай ҳар ҷош барои шумо навор кунам. баъд тарзи печондани самбусаи капля агар хоҳен хай метавонед бисёритон. баъд аз якташа мехе нимша бигем ҳами капля печондум. нимша секунҷа не ки ба ҳар ҳол ма дар секунҷаи худмон маъқулайда ҳам ба баракатай, ҳам беҳад хурусияши хушрӯ мебиёя, ҳам майҷош як хел мепаза. барои ҳамқа ма дар ҳами секунҷа бисёр маъқулай, секунҷа бисёр мекунам. баъд инҷа хостум ки хай ду намуд кунам. ина намудаш капля. марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз, қин нестай, осонакай ки шахсоне наметавонанд ёд мегиранд. беҳад ирам хушрӯ мебиёяд. ҳама ҳакша печондум бигем, ҳама ҳакша не, ҳами як листча ду лист шидан. баъд дар листҳо ма инам хали резинак мемонам барои випечкан. лист безеб намешава, беҳад хушрӯ меояд. камтар кунҷуту зарди тухмшакӣ. тамошобино ина ма самбусаҳо мамондум дар 180 градус пешакӣ духовкаро гирон кардаги будум ва барои дина фатиро ма нишон додум, хуртов кардам. гуфтанд духовкатон чӣ халия, духовкатон як бор нишон медодем. духовкама ма нишон додаги будум, абзор кардаги будум. нав харидаги мешав 5400 ба фикр мамиқаҳо аниқа харидаги мешав. не ки беҳад хушрӯ ва чизе ки пухтестам мошоаллоҳ ки хушрӯ омадестай. тамошобинони азиз, ина самбусаҳои морам тайёр шуданд. бинем мошоаллоҳ ки чӣ хел хушрӯ омадиян, аҷоиб буд. ва мегӯянд ки шумо худтона таъриф мекунед. хе комментариҳо да мешавад ки шумо худтона таъриф мекунед. хами хушрӯ биёя, хушрӯ омад, мегем безеб биёя, мегем безеб омад. ва барои шахсоне ки дизлайк мемонанд, бисёр комментариҳо мешавад ки чӣ ба ҳами дизлайк мемонданд, ҳами одамо ки бошанд дизлайк мемонанд. дизлайк дар канали мо ягон таъсираш намерасонад. ягон мақсад бигем канал мақсад ё ки ягон ҳила шава ё ки намедонам ягон зарараш намерасад дизлайка. просто ма ба ҳами гуфти ман дизлайк ҳамиқа маъно дорад ки дили нияти ҳама одама нишон метиҳа. масалан ягон чизи безеб нишон надодам ки дизлайк бимоне. кӯшиш мекунам чизои тарбиявӣ, ягон чизи пухтупаз, ягон чизои беҳтарин барои баҳри шумо пешкаш кунам. дили нияти ҳама одама нишон метиҳада, дизлайк мемона. ва гуфти ма неким дизлайки ӯ дар канали ма ягон зарар надорад. барои ҳамқа ма парвош надорам. дӯстони азиз, ина самбусаҳоро ҳамаша дар лайли гирифтам. беҳад хушрӯ омадиянд. бинед чӣ қадқадакош маълуманд. бози ҷӯшанд бигем. ина резонакиш. надроншон беҳад хушрӯ пухтай. пиёзша беҳад майда реза кардаги будам. овдора ки хушрӯи сочини омадай. ҳай мо дар иштиёи таом, мо дар иштиёи самбуса.
касони хурдестиам ба шумо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, иҷа қарибӣ бега ҳай гуфтум чеснокома бичинам ҳамаша. барои ҳаво шамолаки хушрӯ буд, камтар да шамол бесан хохшам ба хона медорум шуна. хоса барои шумо навор кардам ки камтар дили шуморам ҳуй шава. бисёртон менависен ки ранги Тоҷикистон камтар баҳри дилмон кушода мешава. ҳазор раҳмати калон ки шумо ҳам видеои моро тамошо мекунед. ҳамаи кӯшишҳои мо барои шумо дӯстони азиз. раҳмат ки то имрӯза дастгирӣ мекунед ва дар оянда ҳам умедвор ҳастам ки дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат ба он подписчиконе ки ҳама вақт ва наворҳои моро тамошо мекунанд. ҳамеша суханояшонро баҳри мо дариғ намедоранд. вақти қиматбаҳои худа сарф карда ба мо комментария менависанд. бисёр ҳам миннатдорем. ҳазор раҳмати калон. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحب فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد. дӯстони азиз, ҳамаша чиндам. ин ҳами қашид. ё бовар мекунед ҳами як пучоқ бигем бидан шинондум шон ҳами хе майда биданда ҳами вақти боронода шинонда будам. хай мошаллоҳ ҳами қайи ҳам шидиян. ҳазор бор шукр. зимни хай бахрича зимни калона ё майда таракана хай ҳами қаштам. худованд ҳазор бор шукр. ай ҳишка намегӣ наметалбия ягом кас. бо шумо боша дӯстони азиз. дар ҳамин ҷа худоҳофизӣ мекунам. влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. инай гашничо гуфтам чи бада ҷои сахт шидиян да иҷа майда шидиян гуфтан ки ҷа сахт буда мумкин ҷа сахт буда уҷа мулоимак. хайр дӯстони азиз, тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати калон ки то ҳозира бо мо будед то охири навор. ҳазор раҳмати калон барои лайкотон, барои комментариётон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дар паноҳи аллоҳи меҳрубон то видеоҳои оянда.